ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Ин аст канали Душанбе шоу. Шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед, мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд, зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. дар видеои имрӯзаи мо 10 мошини фурӯшӣ аст. аз 3500 сомонӣ сар мешавад бародаро. баъд як рекламаи кӯтоҳакак видеоро сар мекунем бародаро. касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, ман ба онҳо як тавсия медиҳам. ин бародарамон Ҳикматулло шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта соқу саломат ба Қазоқистон бурда меорад. мошиношон мошинои замонавӣ буда дорои вайфаи без сум. мошинҳояшон Nissan Almera. номерҳо дар рӯи экрани шумо ва дар таги видео нависта мешавад бародаро. ҳатман занг занед. мошини якум BMW тройка соли барорашаш 2000 объем мотор 1.8 коробка механик бензин газ. ҳуҷҷатош 100% бародаро. магнитофон, телевизор, самбуфер задагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи ин мошин 36000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 255000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. бародаро дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва фикрҳои худро дар комментария ҳатман нависед. мошини дуюм Opel Zafira соли барорашаш 1999 объем мотор 1.6 16 клапаннаҳай бензини холӣ 4 баллони нав задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восей. нархи ин мошин 41000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 290000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мошини сеюм ВАЗ 21015 соли барорашаш 2006 объем мотор 1.6 моторш инжектора 1 сола ҳуҷҷат дора. страховкаш без ограничения бародаро. задагӣ пусидагӣ надора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар Московский област город Димитровский. нархи ин мошин 85000 рубли русӣ мешавад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 11980 сомони тоҷикӣ. ай учёт мебрормаш мега соҳиби мошин. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мошини чорум BMW тройка соли барорашаш 1991 бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дора бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи ин мошин 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 127000 рубли русӣ мешавад. бо алиш мешавад ба ягон Opel Caravan Простой. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед.
мошини панҷум ВАЗ 2106 соли барои 6987 бензин газ мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи ин мошин 3500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 24800 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини шашум Opel Hatchback соли барои 6998 объем мотор 1.6 коробка механик бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 212700 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини ҳафтум ВАЗ 2107 соли барои 2003 мотораш карбюраторай бародаро бензини холияй ҳуҷҷатош тамом шидагиай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи ин мошин 9000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 63800 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини ҳаштум ВАЗ 2109 соли барои 6996 объем мотор 1.6 мотораш инжекторай бародаро бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи ин мошин 14000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 99000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нӯҳум Opel Astra G соли барои 1999 объем мотор 1.6 коробка механик бензин газ ҳамаи ҳуҷҷатош 100% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 248000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
ماشین دهم کروزوی گازل در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این حال قرار دارد در ناحیه شهرستان. نرخ این ماشین 40,000 سامان تاجیکی می باشد. با روبل حاضره گردانیم 283,600 روبل روسی می شود. با سودا می شود برادرها. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید.